салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. перевод ба картаи душанбеситӣ 1000 рубл 148 сомон. бонки миллии тоҷикистон 1000 рубл 150 сомон. хумо 1000 рубл 149 сомон. банки эсхата 1000 рубл 144 сомон. амонатбонк 1000 рубл 149 сомон. $100 бошад 1244 сомон. Орион банк 1000 рубл 150 сомону 50 дирам. аз приложени осон сум ба Тоҷикистон агар равон кунед 148 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. имрӯз 13 апрели соли 2022 1000 рубли русӣ ба 150 сомон баробар шуд. $100 бошад ба 1250 сомон баробар шуд. 100 евро бошад ба 1356 сомон баробар шуд. дӯстони азиз, лайкҳоро пахш кунед ва обуна шавед дар канали мо. моро ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин наворҳоро пешкаши шумо гардонем. раҳмат барои дастгиритон ки ин қадар канали моро дастгирӣ мекунед.